Анҳу. Ҳазрати имом Абу Ҳурайра, бародарои азиз, Абу Ҳурайраи Давсӣ мегӯянд, ҳамагӣ 4 сол буд бо Паямбар. То замони вафоти Паямбар ҳамагӣ 4 сол бо ҳазрат буд. Аз ҳамин шаш китоб мегирем. Иёра аслан дар ана шариат бигем, мегӯянд, ки сиҳои ситта, яъне ҳамун сиҳош саҳеҳ ситта, шаш китобе, ки саҳеҳтарин китобҳо ҳастанд. Ана дар ҳамин шаш китоб аз ҳама бештар шумо агар шунида бошед, ки ҷойда ан Аби Ҳурайра, ан Аби Ҳурайра, фақат ровиё Аби Ҳурайра. Дар ҳамин 4 сол ҳазрата бинед, ки ин қадар ҳадисҳои зиёд ай номи Абу Ҳурайра ривоят мешавад. Баъд Абу Ҳурайра худаш нақл мекунад. И аслан худаш номаш Абдураҳмон буд, Абдураҳмон ибни Сахр, лекин ана ин куньяташ буд, Абу Ҳурайра. Мегам, бисёр ки ами ана ҳир гуфта, Паямбар гого Абу Ҳирш мегуфт, падари гурба, падари пишик. Ҳамин гурбара нағз медида ҳазрат худаш. Барои ҳамин мега, гого дар дастшам мегирифтааст. Ба ҳамин хотир Паямбар куньятша ба ҳамун додагиай. Мега, як бор, мега, бисёр фуромӯшхотир шидам. Ҳами Абу Ҳурайра фуромӯшхотире, ки ҳадисҳоро дар зеҳнам дигар наметонистам гирифта. Баъд, мега, пеши ҳазрат рафтам, гуфтам: «Ҳазрат, ҳам хеле шидам». Мега, гуфт, ки ҳамун чита ридота, гуфт, дар замин парто. Баъд, мега, ба дасташам тари гирифт, чӣ нишонаву чизе нависон. Мега, дар сарам кардум, ӯ зеҳни аввала чӣ буд, мега, ҳамин қадар зеҳнам, мега, тез шид, ҳамин қадар зеҳнам хуб шид, ки дигар мақсад, агар даҳҳо чизе, ки аз забони ҳазрат мебаромад, ҳамаш дар зеҳни ман, мисол, сабт мешиданд. Баъд Абу Ҳурайра мири шаҳри Мадинаам буд. Баъди замони ҳазрат гузаштан мири шаҳрам буд ва ҳамин ҷанозаи модармон Оишара ҳам бо васияти худи абу модармон Абу Ҳурайра хондагие. Ҳазрати Оишара ҷанозашам ҳамин Абу Ҳурайра хонда. Бисёр ошиқ буд вай ва бисёри. Ҳатто мега, вақте ки назди Расулулло рафт, ҳазрат дар ҳаққш дуо кард: «Худованд муҳаббати тура то рӯзи қиёмата дар дили умматҳои ман нигаҳ бидорад». И дуора Паямбар дар ҳаққи Абу Ҳурайра кард. Оли ошиқҳои Абу Ҳурайра бисёре дар рӯи олам. Ҳамин кас ҳадисеро меорад аз Паямбармон, ки имом Тирмизиву Насоиву инҳо иснодша саҳеҳ мегӯянд. Мегӯяд, Паямбар саллаллоҳу алайҳи васалам гуфтанд, ки аксиру зикра ҳазими лаззот алмавт, яъне алмавт. Паямбармон таъкид кардааст, ки умматҳои ман, ҳамин як чӣ гунае ки Аллоҳ моро ана амр мекунад, ки я аюҳа ллазина аману зкуруллоҳа зикран касиро ва саббиҳуҳу букрата ва асило. Касое ки имон овардем, ҳеҷ гоҳ ҳаракат кунед, ки забонтон аз ёди ман холӣ набошад, доим дар забонтон ёди ман бошад. Ира Аллоҳ мегӯяд. Ҳамеша, ҳамеша ҳаракат кунед, ки забонтон аз ёди ман холӣ набошад. Вале ҳазрати Ҷунунӣ як чӣ дорад ку, мега: «Ба ҳар ҳарфе кунад одат забонат, ба рӯзи марг ояд дар даҳонат». Агар забон одат кунад ба ҳамин зикр гуфтан, ҳамон ҳолати мурдандам Аллоҳ гуфта мебири мерай. Ҳар ҳарфеда ки одат шавад. Барои ҳамин, чӣ хеле ки Худованд ҳаминро таъкид кард, ки зикра зиёд кунем, Паямбар иҷа мега, ки ёди марга зиёд кунем. Мо зикра мекунем, лекин марга ҳам ёдша бисёр кунем. Набошен ай зумраи касе, ки марга фаромӯш кунем. Марг фаромӯш кардан бисёр ба зарари шумо, мега, и зиён дора, мега. Вале бинед, як беморӣ омад, барои бартараф карданаш чӣ қадар мо роҳҳо меҷустем, барои мубтало нашем. Як кас мегуфт, ки чеснок бисёр бихӯр, якш мегуфт, имбир бихӯр, якш мегуфт, асал бихӯр, якташ мегуфт, бисёр раҳ бигард. Ҳамаша мекардем, ҳамаша мекардем барои пешгирӣ, ё барои чӣ, ё барои намбрем, ай ҳамин чиз мақсад наҷот биёрем. Барои пешгириш бин ҳаракат мекардем. Вале анамин маргам, бародарои азиз, агарчанде мо пешгириш карда наметонем, вале ранги чӣ хеле ки дар ҳамин хеле мисол ҳаракати зиёд кардем, талоши зиёд кардем барои пешгирӣ, мисол дар ҳамиам бояд ки мо талош дошта бошем. Мо мисол ҳамеша ёдмон дур нагирем, ки мисол марг ҳамеша домангири мо ҳаст. Қуръон мега: أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. Сураи Нисода Аллоҳ мега: дар куҷое бошен, набошен, марг шуморо меёвад. Бин, أينما تكونوا يدرككم الموت, куҷоеда бошӣ, марг меёвад. ولو كنتم في بروج مشيدة. Худо мега, агарчанде ки дар буруҷҳо, оли Буруҷи Халифаро дидем дар Дубай, 830 метр баландии мисол буруҷ, ҳамро буруҷ мегӯянд, ки мақсад қасрҳои мустаҳкам, агар дар даруни ҳамон қасрҳои мустаҳкамам ки бошен, мега, марг ҳамунҷо шуморо меёбад. Яъне ишораи Худо бар ҳамине, ки ай марг ягон роҳи гурез, бародарои азиз, нест. Надорем, мо надорем ҳеҷ гоҳ, на аз и гурехта метонем, на аз и бигем ҷон ба саломат мебарем. Вақте ки ҳамин чиз ки бошад, ира ёд карданаш, бинед, ман як сухани мавлавиро овардам, ки субҳоналлоҳ, субҳоналлоҳ, субҳоналлоҳ ё ло илоҳа иллаллоҳ афзали зикрай. Ло илоҳа иллаллоҳ, ло илоҳа иллаллоҳ, ҳамин забонат ки одат мекай, хуб, дар ҳолати ҷона додан ҳамин худаш беихтиёр меяд. Ҳо, барои забон ба ҳамин омӯхта шидагиай, ба ҳамин одат кардагиай, ҳамин худаш меяд. А пайғамбар чӣ мега? من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. Касе ай ҳамин дунё охирон суханаш ло илоҳа иллаллоҳ боша, ҳамин ло илоҳа иллаллоҳ ҷаннатш мебарад. Бинед, одати дар забон хуб чӣ ҳосили хуб доране, ҳамин калима мега мебарад ҷаннат. Ана ки ин маргам ба худаш ёд кардан ба худаш албатта ҳикматҳои худша дорад. Азизои Худо, мегӯянд, касе марга зиёд ёд кунад, душманира дар ҳаққи, мисол, душманира дар ҳаққи дигарон кам мекунад. Мегӯяд: сари мембирам, чӣ дар кор охӣ, чӣ қамат дар ҳаққи як кас душманӣ мекунам? Агар марг доим дар пеши руд бошад, мега: чӣ қама, мисол, ба ин мардак ҳасад мебарам? Охи ҳамин ҳасад, мақсад, барои ман чӣ ҳоҷатай, ин қазиёне ки дар ман дорад? Охи мембирам ку. Дар пешет ки нияти, мисол, мурдан ки бошад, ту ҳеҷ вақт, мақсад, нақшаҳои бад намекашӣ, ҳамеша ҳаракат мекунӣ, ки корҳои нек кунам, корҳои нек кунам, зеро одама фақат аз пушташ ҳамун номи нек мондан муҳимай. Вале Фирдавсӣ дар Шоҳномаш мегӯяд, ку ҷаҳон ёдгор асту мо рафтанӣ, зи мардум намонад ба ҷуз гуфтанӣ, ба номи наку гар бимирам равост, маро ном бояд, тан марг рост. Ман ҳамин номма бигзорум, ина то ҳозира ҳама мардум Фирдавсӣ мегӯянд, агар ҳамин номма бимону мара ба некӣ ёд кунанд, ҳаминш мада муҳимай. И ҷисми ма, мақсад, и ҳамун дохили хонаи қабрда хок мешавад, нобуд мешавад, меравад, лекин номон бимонад. Бар ҳамин мо метавонем, ки вақте марг дар зер донем, ки пайғамбар гуфтааст, ки ё Аллоҳ гуфтааст дар Қуръон, ки шумо намедонед, ки пага зиндаин ё мурда. Ман намедонам ҳозир, ки ман то бегара мурдаем ё зинда. Аз ҳамин лиҳоз ман бояд ҳозир дунболи кори нек бошам. Ҳатто ҳамин мурдумам, мардум афсӯс бихӯра, бигӯя: о, фалон корш, фалон корш, фалон корш, мисол, корҳои нек неки тира ҳамеша пеши рӯ биёранд. Ҳозир дида, ки одами ганда мембира, пештарак як гандара ёд кардем ку, ганда мембира, меганш, ки бисёр ганда буд. Барои ҳамин тоҷикои мо мегӯянд, ки хас кам, ҷаҳон пок. Дар қатори як хасп мемонанд, меред, тамом. Як хасп буд, дар бир рафт, ҳамин ҷаҳон пок шид. Бар ҳамин и бисёр мақсад ёди марг. Вале ҳазрати Даққоқ гуфтагӣ, як олими бисёр калон дорем, мега, касе агар ёди марг дошта бошад, ба се чиз муваффақ мешавад, ба се чиз муваффақ мешавад. Касе ин се чиза, мега, бо худаш бидораву бо ҳамин агар дунёро падруд бига, ин одам, мега, дар пеши Худо муҳтарамай ва иззат дорад. Ҳамира, мега, ин се чиза ёди марг мета. Чӣ буда? Якум, мега, ёди марг одама ҳамеша тавбакор мекунад. Доим ҳами ҳар як, мисол, ҳаракататай, ҳар як рӯзатай, ҳар як дақиқатай тавба ба сӯи Худо мекунӣ: «Худои меҳрубон, мара бубахш, Худоё. Хай, агар ҳозирам бандагиам ки кунам, о пештар хеле бадбахтиҳо доштам, ҳамаи инҳо, мақсад, дар саҳифаи аъмоли ман ҳастанд ку. Худои меҳрубон, баъзе зиштиҳо дорам, баъзе тамбалиҳо дорам, баъзе, мисол, корҳои ношоиста дорам. Худои меҳрубон, мара ку бубахш». И тавба як чизе ки пайғамбар мега: التائب من الذنب كمن لا ذنب له. Касе ай гуноҳ тавба мекунад, мисли ҳамин аст, ки гуноҳ накардай. И шӯяндаай, мешӯвад доим. Вале ҳамин дар забон, мега, вақте меяд, ки ту дар ёди марг бошӣ, агар марг дар ёдат боша, тавба бар забонат меояд. Якум, мега, ҳаминай. Дуюм, мега, қалби қонеъ. Касе ки агар, мега, дар ёди марг боша, дар он неъмати қаноат пайдо мешавад, неъмати қаноат пайдо мешавад. Неъмати қаноат яъне чӣ? Мақсад, ай ҳирси ҳами дунё канда мешавед. Челе ки дар дунё ҳарисӣ, хоб, дориву вале қаноат надорӣ. Вале як ҳадис дорем аз пайғамбар, мега: ليس الغنى عن كثرة العرض ولكن الغنى غنى النفس. Касеро мебинем, ки моли бисёр дорад, нагем, ки и сарватмандай. Дидениш, ки дар ҳамун қаноат дорад, баъд бигем сарватмандай. Ва ило агар бо дар талошу талабаш бошад, и одам моли гирснаай, и одам ҳарисай. Бар ҳамин анамин неъмати қаноатам, мега пайғамбар, вақте пайдо мешавад, ки ту дар ёди марг бошӣ. Марг боша, қаноат пайдо мекунӣ. Бин, оли вақте бемор мешавем ку, бачаҳоем бемор шидагира ба чанд ша дидам, мега, вақте бемор шидам, тамоман дигар ҳамин дунё ҳама дар назарам гашт. Э, гуфтум, гумш ки ҳеҷ набудай. Оли бинда, дар ин ҳолат анами гапҳоеро, ки ҳозир ман мезанам, мумкин ки ҳозир мо ҳечи нафаҳмем, лекин ин ҳолат омаданда баъд мо ба қадри, мисол, ана ҳамин, мисол, беҳуда гаштанмон ё аҳамият надоданмон баъд мерасем, ки ҳақиқатан ҳамин чизо беҳуда будай. Анамин қалби қонеъ, анамин неъмати қаноатам, мега, дуюм чизе аст, ки инсон дар ёди марг боша, Аллоҳ ба ӯ насиб мекунад. Сеюм чизе, ки Худо медодай, нишоти дар ибодат. Яъне нишоти дар ибодат ба маъное, ки бисёр дигар дар фикри ибодатӣ. Мақсад, одами мемурдагӣ вақте мурданша ки ёд мекунад, барои и захира дар корай. Пайғамбар гуфт: عز الدنيا, ҳазрати Умар мега: عز الدنيا بالمال. Дунёда касе мол дора, иззат дора. وعز الآخرة بصالح الأعمال. Не ки охирата иззаташ ба амалай. Чанд қадар туша зиёд боша, унҷо ҳамон гарданат баланда. Барои анамун нишоти ибодат, мегӯяд, сеюм чизе ҳаст, ки дар ёди марг дар Худованд пайдош мекунад. Аллоҳи меҳрубон савоби ин ҳадиси паямбара дар ҳаққи ин хоҳармон гузашта мебахшем. Худои меҳрубон рӯҳша шод кунад, қабрша пурнур кунад. Ва Аллоҳи меҳрубон фарзандакое, ки аз ин хоҳари мо боқӣ мондааст, Худо умри дарозшон тиҳад, имони комилшон битад ва Аллоҳи меҳрубон ояндаҳои некшонро насиб гардонад. Ҷамъии бародарое, ки даъват кардану ёдоварӣ аз ин хоҳар кардан, Худои меҳрубон умротона дарозу имонотона комилу ҳар ҷо бошед, Худо дар паноҳи раҳмат ва исматаш нигаҳбонтон бошад. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين يا رب. السلام عليكم.